اینک آگاهی از агенти обҳавошиносӣ рӯзҳои 10-12 июни соли ҷорӣ, яъне имрӯз пагоҳ ва рӯзи дигар, бо сабаби ба амал омадани боришот дар минтақаҳои доманакӯҳӣ ва кӯҳҳои ноҳияҳои тобии ҷумҳурӣ, вилояти Суғд ва баъзе ноҳияҳои ғарбии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон сар задани селҳои хусусияти маҳаллидошта дар назар аст. Албатта инро ҳоло бо забони русӣ ҳам мебинем. Друзья, предупреждение от Агентства по гидрометеорологии. Предупреждение. С 10 по 12 июня в связи с выпаданием атмосферных осадков в предгорных и горных районах республиканского подчинения Сагдийской области и местами на западе Горно-Бадахшанской автономной области ожидаются силовые явления локального характера. А теперь погода.